Салом алейкум дӯстон. Бо шумо муаллими химия Фатҳуддинов Хайрулло. Дар 6 саволаи маркази тестӣ. Дар саволи 60 дар атоми хром чанд зарраи мусбат заряд мавҷуд аст? Мо элементҳоро дар системаи даврӣ дорем. Системаи даврӣ элементҳо, яъне ҷадвали Менделеев мегӯянд, ҳастаи ҷойгир ҳастаи ҳама элементҳо. Мисол дар системаи даврӣ мо дорем элементҳое ки масса ва протоншон овардагианд. Ҳамин дуруни ино мисол любой элемент мисол мо калтсия мебинем. Дар дуруни ҳамин чоркунҷаак аҳамият дошт, дуруни чоркунҷа овардагиаш яку. Яъне и ҷойгир шудаги дар иҷа протон. Чи? Протон. А тагиш да ҷойгир шудаги массаш, яъне AR. AR меганаша, чӣ меган ира? AR ё ин ки чи? Масса. AR қати ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Системаи даврӣ вақти маркази тестӣ меорай, дар пушти экзамен, яъне охирон саҳифада формулаи физика ҳастаи ва системаи даврӣ, яъне ҷадвали даврӣ ҳатман қайтон ҳастаи. Ира шарт нест ки та азё кунӣ ҳамаи масъулро ё ки протоншонро, барои ки дар маркази тестӣ ҳастаи ира истифода мебарем. Шумо просто фаромӯш накунед ки дар дуруни чизе ки хеле чоркунҷаак да и протоншай, а таги ҳамин протон да меса массаш. Яъне ки нигоҳ кунед. Мисол бояд чӣ дигар дар ёдтон бигиред. Ин чизе аз ёд мисол x менависам. X чӣ маъно дорад? X и бигем ягон элемент ай, мисол ягон элементи системаи даврӣ мегирем. Дар иҷа ҳама вақт месани рост ями дидасин ки ҷо нависам. AR. AR чай? Ин массаи нисбии атомӣ. Массаи нисбии атомӣ. Яъне массаш. Дар поёни AR месан нейтрон. Нейтронро меган зарраи безаряд. Ё ин ки чи? Нейтрон. Нейтрон зарраи безаряд. А иҷада бошад меса протон. Протон ё ин ки заряди мусбат заряд. Протон. Протон ном дора, заряди мусбат заряд, заряди ядро, рақами тартибӣ, рақами атомӣ якчанд ном дора, яъне ҳама ин номҳоро бояд чи аз ёд бидонӣ. Дар иҷа меса заряд ё дараҷаи оксидшавӣ, дараҷаи оксидшавиш, дар иҷа меса электрон. Электрон. Яъне ҳами любой элементе ки мо мебинем дар инҷа мисол мебинем калтсия, натрия, бария, чизе ки бошад дар инҷа мебинем, ҳама вақт мо бидонем ки дар иҷааш масса меса, дар иҷа нейтрон, дар иҷа протон, электрон ва заряд, яъне дараҷаи оксидшавиш. Ҳамин ҷойгиршавиаш шумо бояд аз ёд бидонед. Протон и зарраи мусбат зарядай, электрон зарраи манфӣ зарядай, нейтрон бошад зарраи безаряд. Фаҳмон? Аки мора савол доресай. Мега дар атоми хром чанд зарраи мусбат заряд мавҷуд аст? Ин савол ягон тарзи кор, ягон ҳечи дар кор надорад, ки ягон мисол кор кунӣ, масъала кор кунӣ, ҳеч надорад. Просто аз системаи даврӣ хрома меорем, аз системаи даврӣ ҷо оварда мешавад. Мисол хрома. Аз системаи даврӣ хрома меёбӣ, ин дурун чоркунҷаак кардӣ, ма гуфтам дурун чоркунҷаак чӣ ҷой гирай? Протонаш. Дурун чоркунҷаак чӣ ҷой гирай? Протонаш. А поёни ҳамин протонда меса AR, яъне массаш 51 аз 10 мо бачаҳо 51 аз 10 тақрибан 52 мегирем. Тақрибан гирифта кор мекунем 52. Ака нигоҳ ки дар ин савол ты главни бояд бидонӣ ки ҳамин зарраи мусбат заряд чие? Зарраи мусбат заряд протон. Тамом. Та агар бидонӣ ки дурун чоркунҷаак дар протон меса, яъне протони хром чанда бо инҷа худаш овардагӣ. Яъне просто ҳамин 24 мебинӣ, инҷа кула мекунӣ. Тамом. Бе ягон мисол кунӣ. Просто ки ту бояд бидонӣ ки мусбат заряд чие? Протон. Яъне ёдат дар системаи даврӣ дар конеси худаш ҷо овардагӣ тайёр мондагита. Анаки саволи 60 мега дар ядрои атоми титан адади нейтронҳо ба чанд баробар аст? Нейтрон дар иҷа месод. Анаки нигоҳ кунед, дар системаи даврии мо нейтрон нест. Дар системаи даврӣ фақат протонай намисол дурун чоркунҷаак ва чи? AR. ҳамин ду чизай дар системаи даврӣ. Тамом. Мо метавонем ҳамин системаи даврӣ истифода бурда, яъне массаю протонша дида нейтронша биёвум. Нейтрон як форма дорад. Нейтрон баробарди AR минуси протон. AR чи? Яъне массаш тарҳи протон. нигоҳ ки массаи титан чандаи 50. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.